салом дӯстон, Равзанаи трансфери дар Аврупо маҳкам шуд ва якчанд трансферҳои ҷолибро боқӣ гузошт ки ҳатман ба тақвияти қувваҳо дар мавсими оянда таъсир мерасонад. Мо шоҳиди ҳаятҳои худро мустаҳкам кардани дастаҳои бузург ва инчунин бо умеди беҳтар кардани натиҷаҳои худ ҷалби бозингарони боистеъдод аз ҷониби дастаҳои хурдтар шудем. Имрӯз мо ба трансферҳои ҷолиб ва калидии дастаҳои аврупоӣ менигарем. Таҳлил хоҳем кард ки чӣ гуна онҳо метавонанд схемаҳои бозии дастаҳоро тағйир диҳанд ва имкони муваффақияти онҳо дар клубҳои нав чӣ гуна аст. ҳатман тугмачаи обуна шуданро зер карда моро то охир ҳамроҳ бошед ва агар навор писанд омад, лайки қиматбоҳои худро гузоред. дӯстон, имрӯз як қатор бозиҳо дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохт метавонед то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Мануэл Угарте бо маблағи 50 ҷамъи 10 миллион евро аз Париж Сен-Жермен ба Манчестер Юнайтед гузариш анҷом дод. Ин трансфер дар ҷаҳони футбол як сенсатсияи воқеӣ гардид. Угарте нимҳимоятгари бо истеъдоди мунтахаби Уругвай бо МЮ то тобистони соли 2029 бо имкони тамдиди боз як мавсим шартнома баст. Гузариши Угарте ба Манчестер Юнайтед на танҳо иваз кардани клуб, балки қадами муҳим дар карьераш мешавад. Дар ПСЖ ӯ аллакай арзиши худро пайдо карда дар мавсими 2023-24 дар лигаи 1-25 бозӣ анҷом дод ки дар он ҷо 2 ассист дод ва 5 корти зард гирифт. Акнун бошад даъвати нав аз Премер Лига аст ки метавонад сатҳи бозии Угартеро баландтар бардорад. Инсайдер Фабрицио Романо хабар дод ки маблағи трансфер 50 ҷамъи 10 миллион евроро ташкил медиҳад ки ин ба истеъдоди Угарте баҳои баланд медиҳад. Манчестер Юнайтед ӯро як пайванди муҳими дастаи худ медонад ки қодир аст дифоъро мустаҳкам кунад ва ба маркази майдон устуворӣ илова намояд. ин гузариш инчунин ишора аз хоҳиши МЮ барои бозгашт ба қуллаҳои футболи Аврупо мебошад. Мухлисон аз Мануэл бозии дурахшон интизоранд ва умедворанд ки ӯ бозингари калидии даста хоҳад шуд ки қодир аст Манчестер Юнайтедро ба ғалабаҳои нав расонад. гузариши Раҳим Стерлинг аз Челси ба Арсенал яке аз рӯйдодҳои муҳокимашавандаи Равзанаи трансферӣ гардид. Ин ҳаракат на танҳо ба ҳайати ҳардуи даста тағйироти назаррас ворид кард, балки метавонад барои худи футболбоз ва умуман Премер Лигаи Англия таъсири васеъ дошта бошад. Раҳим Стерлинг ки аллакай дар мавсими гузашта самаранокии худро исбот карда буд, дар 31 бозӣ 8 гол задааст ва 4 ассист додааст. ҳамлагари универсалӣ мебошад ки қодир аст хати ҳамлаи Арсеналро мустаҳкам кунад. Дар Арсенал ӯ метавонад ҳам дар фланги чап ва ҳам дар нақши ҳамлагари марказӣ баромад кунад ки ба Микел Артета имкониятҳои иловагии тактикӣ медиҳад. Аз нуқтаи назари молиявӣ созишнома барои Арсенал фоидаовар ба назар мерасад. иҷораи ройгон ва қисман пардохт кардани музди Стерлингро бо назардошти саҳми эҳтимолии ӯ ба муваффақияти даста аз ҷиҳати иқтисодӣ асоснок ҳисобидан мумкин аст. Трансфер инчунин метавонад як имконияти хубе барои худи Стерлинг шавад. исботи арзиши худ дар майдон бошад ки пас аз муносибатҳои сард бо Челси чанд рӯз пеш аз баста шудани Равзанаи трансферӣ аз даста рафт. Барои мухлисон ва мутахассисон ин гузариш мавзӯи таҳлил ва тахминҳо боқӣ мемонад. оё Стерлинг метавонад ба нақшаи нави тактикии Артета мутобиқ шавад? оё омадани ӯ имкониятҳои ҳуҷумии дастаро тақвият мебахшад? ҷавобҳо ба ин саволҳо дар мавсими оянда пайдо хоҳанд шуд ки ҳам барои бозингар ва ҳам барои дастаи нави ӯ ҳаяҷоновар хоҳад буд. гузариши Ҷейдон Санчо аз Манчестер Юнайтед ба Челси яке аз хабарҳои ҷолиби дигари Равзанаи футболӣ гашт. Тибқи маълумоти The Athletic, Челси бо Манчестер Юнайтед дар бораи иҷораи вингери англисӣ ва хариди ҳатмӣ дар соли 2025 бо нархи 25 миллион фунт мувофиқа карданд. Ҷейдон Санчо бозингари собиқи Боруссияи Дормунд тобистони соли 2021 аз ҷониби Манчестер Юнайтед бо маблағи 85 миллион евро харидорӣ карда шуд. бо вуҷуди интизориҳои зиёд Санчо дар МЮ ба таври пешбинишуда ташаккул наёфт. қисми дуюми мавсими гузаштаро ӯ дар клуби олмонӣ пас аз муноқиша бо сармураббии Эрик Тен Хаг дар иҷора гузаронид. ин ҳодиса як нуқтаи гардиши касбии ӯ буд ки ӯро ба ҷустуҷӯи имкониятҳои нав водор мекард. гузариш ба Челси ба Санчо дарҳои навро мекушояд. иҷора бо хариди ҳатмӣ ба ҳардуи ҷониб барои мутобиқшавӣ вақт медиҳад. Санчо имконият пайдо мекунад ки худро дар муҳити нав нишон диҳад ва Челси қобилияти ӯро барои мувофиқат ба стандартҳои баланди даста таъмин кунад. маблағи 25 миллион фунт ки
ки аз ҷониби Фабрицио Романо эълон шудааст дар заминаи воқеияти трансферӣ оқилона ба назар мерасад. Ин ба Челси имкон медиҳад ки бозингари боистеъдодро бо нархи нисбатан дастрас ба даст дорад, дар ҳоле ки худи Санчо имкони оғози навро дар яке аз дастаҳои бонуфистарини ҷаҳон ба даст меорад. ҳолати Виктор Осимхен яке аз лобозани асосии Наполи дар ҷаҳони футбол мавриди баҳсҳои зиёд қарор гирифт. Бозингар метавонад дар вазъияти душвор қарор гирад агар гузариши ӯ ба Арабистони Саудӣ сурат нагирад. Тибқи маълумоти инсайдер Фабрицио Романо гуфтушунидҳо бо намояндагони Челси ҷазир шуданд. Осимхен ки дар Наполи мемонад метавонад бо мушкилоти нагирифтани вақти бозӣ дар 6 моҳи оянда рӯбарӯ шавад. Ин як зарбаи ҷиддӣ ба касби ҳар як футболбоз аст, алахусус дар сатҳи Виктор. Агар гузариш ба Арабистони Саудӣ сурат нагирад, Осимхен дар Наполи мемонад, аммо қадру қиматаш мисли қабл намемонад. Манбаҳо мегӯянд ки муносибати Виктор бо Наполи комилан вайрон шудааст. Ин метавонад маънои онро дошта бошад ки ҳатто агар шартнома мавҷуд бошад ҳам иштироки ӯ дар бозиҳо ҳадди ақал ё тамоман истисно карда мешавад. Барои Виктор Осимхен давраи ҳозира озмоиши устуворӣ ва касбият хоҳад буд. муҳим он аст ки ӯ роҳи ҳалли вазъиятро пайдо кунад, шакли бозии худро нигоҳ дорад ва мухлисонро бо маҳорати худ дар майдон шод гардонад. Ба ҳамин тамом дӯстон, умедворам эҷодкории ман ба шумо писанд омад. Лайк ва комент оиди навор гузоштанро фаромӯш насозед. Бо шумо будам чун ҳар вақта ман Муҳаммад Гайров. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.